Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Аллакай шаби 25 ба 26 феврал дар Амрико дар турнири UFC Fight Night аввалин варзишгар аз Тоҷикистон Нурулло Алиев аввалин муҳорибаи худро дар ташкилоти UFC мегузаронад ва рақиби ӯ ҷанговари сахт ва хатарноки бразилӣ Рафаэл Алвес мешавад. Дар ин навор мо дар бораи варзишгаро ба шумо маълумот медиҳем ва оиди тарафҳои сахт ва сустии онҳо гап мезанем. Ана дар охири навор боша мо прогнози худро дар ин муҳориба медиҳем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед ва барои ин меҳнатҳои мо лайкҳои худро дареғ надоред. Мекунем аз синни сол, қад ва рекорди ҷанговарон. Рафаэл Алвес ҷанговари бразилӣ бо лақаби The Thorn, санаи таваллуд 11 октябри соли 1990, қад 1 метру 70 сантиметр баромад мекунад дар вазни сабук. Рекорди касбӣ 20 ғалаба ва 11 бохт. Ғалабаҳо: 7 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 8 ғалаба бо тариқи сабмишн ва 5 ғалабаи дигар бо қарори доваро. Бохтҳо: 4 бохт бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 6 бохт бо тариқи сабмишн ва як бохти дигар бо қарори доваро. Ва дӯстон, чӣ гуна ки аз рекорди ӯ фаҳмиден, Алвес ҷанговари ҳаматарафа аст. Ӯ ҳам дар замин ва ҳам дар стойка хеле сахт аст ва оиди ин чиз боз каме дертар гап мезанем. Рафаэл Алвес карьераи худро соли 2007 оғоз кардааст ва зиёди муҳорибаҳои худро дар ташкилоти Jungle Fight гузаронидааст. Ҳамчунин ӯ дар ташкилоти машҳур Titan FC низ баромад кардааст. Дар Titan FC ӯ се муҳориба гузаронида, дар ҳамааш ғолиб шудааст ва ҳамчунин чемпиони ин ташкилот шудааст ва баъд ба ӯ имконият доданд, ки дар ташкилоти Dana White Contender Series баромад кунад. Ҳамин тариқ Рафаэл Алвес рӯзи 25 августи соли 2020 дар ташкилоти Dana White Contender Series зидди Александро Гарсия муҳориба гузаронида, дар дуюм раунд бо тариқи сабмишн ғалаба ба даст овард ва бо ташкилоти UFC барои чор муҳориба шартнома баста ҷанговари UFC шуд. Аввалин муҳорибаи худро дар UFC Рафаэл Алвес моҳи майи соли 2021 зидди ҷанговари сахти қазоқ Дамир Исмагулов гузаронид. Муҳорибаи онҳо муҳорибаи хеле наздик ва баробар буд ва дар натиҷа дар ин муҳориба Дамир Исмагулов бо қарори доваро ғалаба ба даст овард. Ҳамин тариқ Рафаэл Алвес дар аввалин муҳорибаи худ дар ташкилоти UFC шикаст хӯрд. Дар дуюм муҳориба ташкилоти UFC ба Рафаэл боз рақиби сахт Марк Диакезероро доданд. Пеш аз ин муҳориба Диакезе бо Рафаэл Физиев се раунди сахт гузаронида буд ва дар ин муҳориба ӯ фаворит ба ҳисоб мерафт. Аммо Рафаэл Алвес нақшаи худро дошт ва ӯ аллакай дар якум раунд Маркро бо тариқи сабмишн шикаст дода, ба ҳама исбот кард, ки ӯ ҷанговари хатарнок аст. Баъди чунин ғалабаи дурахшон ба Алвес ветеран ва ҷанговари дурахшон Дрю Доберро доданд. Муҳориба бо Дрю Добер хеле муҳорибаи ҷолиб шуд. Онҳо тақрибан баробар меҷангиданд. Алвес дар вақти ҷанг ҳар гуна нағмаҳо мекард, ӯ ҳатто рақс ҳам кард, аммо дар сеюм раунд Дрю Добер ӯро ба нокаут равон кард. Ҳамин гуна Рафаэл Алвес дар се муҳорибаи худ дар ташкилоти UFC ду маротиба мағлуб ва як маротиба ғолиб шудааст. Аммо бояд қайд кард, ки рақибони ӯ рақибони хеле сахт буданд. Дастовардҳои калони Рафаэл Алвес: чемпиони пешинаи Titan FC дар вазни сабук ва ғолиби ташкилоти Dana White Contender Series. Варзишгари тоҷики 23-сола Нурулло Алиев бо лақаби Таҷик Игл, қад 1 метру 78 сантиметр баромад мекунад дар вазни сабук. Рекорди касбӣ 8 ғалаба бе бохт. Ғалабаҳо: ду ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ ва шаш ғалабаи дигар бо қарори доваро. Алиев карьераи касбии худро соли 2018 оғоз кардааст ва ӯ дар чунин ташкилотҳо ба монанди Битва на Волге, GFC, IMC Fight Night ва Dana White Contender Series баромад кардааст. Охирон маротиба Нурулло Алиев дар Русия дар турнири якҷояи IMC Fight Night ва Eagle FC баромад карда буд. А рақиби ӯ бошад ҷанговари вазни ниммиёна Кирилл Крюков шуда буд. Ин муҳориба дар вазни 75 килограмм баргузор гардид ва дар ин муҳориба Нурулло Алиев бо қарори ҳамаи доваро ғалаба ба даст оварда, роҳ ба сӯи Амрикоро пеш гирифт ва ниҳоятан рӯзи 20 сентябри соли 2022 ӯ имконият пайдо кард, ки дар турнири Dana White Contender Series баромад кунад. Рақиби Нурулло бояд ки ҷанговари бебохти арманӣ мешуд, аммо бо сабабҳои номаълум ин муҳориба баргузор нагардид ва ба ҷои ӯ ба октагон ҷанговари амрикоӣ Ҷош Вик баромад. Нурулло дар ин муҳориба дар охири якум раунд рақиби худро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода, эълони калон кард, ки тамоми блогерони русзабон оиди ӯ навор карданд ва дар бисёр сомонаҳои амрикоӣ номи Нуруллоро дида мешуд. Ҳатто президенти UFC Дана Уайт аз дастгирии мухлисони Нурулло ва мухлисони тоҷик дар ҳайрат монд. Ҳамин гуна Нурулло Алиев бо ташкилоти UFC шартнома баста ҷанговари UFC шуд. Дастовардҳои калони Нурулло: дукарата чемпиони ҷаҳон оид ба панкратион, чемпиони ҷаҳон оид ба муҳорибаҳои омехта, Чемпиони Осиё дар самбои размӣ, чемпиони ташкилоти Битва на Волге ва ғолиби турнири Dana White Contender Series. Акнун мегузарем ба бартарии ҷанговаро. Ман чанд муҳорибаҳои Алвесро тамошо кардам. Ӯ ҷанговари ҷисман хеле сахт аст ва дар вақти муҳориба ҳар гуна нағма мекунад, то ин ки рақибро ғазабнок карда ӯро аз роҳ занад. Алвес зид нест, ки бо рақиби худ рӯбарӯ истода зарбазанӣ кунад ва ӯ зарбаҳои хеле вазнин дорад. Аз текдаунҳо худро хуб ҳимоя мекунад ва тарафҳои сахти ӯ ҷиу-ҷитсу ва зарбазанӣ аст. Тарафҳои сусти ӯ боша албатта ки гӯштин ва греплинг ва ҳамчунин нағмаҳои ӯ. Алвес ҷанговари пуртаҷриба аст ва дар UFC аллакай се маротиба баромад кардааст. Ана барои Алиев боша и аввалин муҳориба дар ташкилоти UFC мешавад ва шояд ки ин чиз каме ба ӯ фишор кунад. Тарафҳои сахтии Нурулло албатта ки гӯштин аст. Ӯ рақибро ба замин меафтонад, дар замин рақибро идора карда ба ӯ зарбазанӣ мекунад. Алиев ҳамчунин стойкаи хуб дорад, аммо дар стойка Нурулло эҳтиётона кор мекунад ва ӯ стойкаи худро танҳо барои рақибро ба замин афтондан истифода мебарад. Дар муҳориба зидди Дамир Исмагулов Рафаэл Алвес нишон дод, ки тамоми се раунд дар суръати баланд ҷангида метавонад ва ҳамчунин стойкаи хуб дар муҳориба зидди Дрю Добер нишон дод. Алвес ҷитсери хуб аст, аммо ӯ камарбанди сиёҳ надорад ва агар ки ту хато накунӣ, бо ӯ бозӣ накунӣ, пас ӯ туро ба осонӣ ба усул гирифта наметавонад. Мегузарем ба мотиватсия ва прогноз, дӯстон. Ҳар дуи ҷанговаро мотиватсияи хеле сахт доранд. Нурулло бори аввал дар UFC баромад мекунад ва баромади хуб нишон додан мехоҳад. Ана Алвес боша барои дар UFC боқӣ мондан мебарояд, чунки агар ки ӯ дар ин муҳориба шикаст хӯрад, шояд ки UFC ба ӯ шартномаи нав надиҳанд. Лекин ба ҳар ҳол, дӯстон, дар ин муҳориба мо Нурулло Алиевро ғолиб мебинем. Ва ана барои чӣ? Рафаэл ҷанговари сахт аст ва ҷисмонӣ ӯ хеле мушакҳои калон дорад ва ба ҳамаи ин мушакҳо ҳаво дар кор аст. Аз ҳамин сабаб, барое ки ӯ хаста шавад ва зарбаҳои хатарноки ӯ сустар шаванд, Нурулло бояд ки аз аввали муҳориба бо ӯ гӯштин гирад. Бале, дар аввал душвор мешавад. Алвес метавонад, ки худро ба осонӣ аз текдаунҳои Нурулло ҳимоя кунад, метавонад, ки Нуруллоро бо усулҳои худ таҳдид кунад ва дар вақти муҳориба ҳар гуна нағма кунад. Аммо мо боварӣ дорем, ки Нурулло ӯро ба замин афтонда метавонад ва дар он ҷо оҳиста оҳиста ба монанди уқоб қувваи ӯро гирифтан мегирад. Дар стойка бо ӯ ҷангидан барои Нурулло хеле хатарнок аст. Барои ҳамин мо дар ин муҳориба ғалабаи Нурулло Алиевро бо қарори доварон мебинем. Фикр мекунем, ки барои Рафаэл Алвесро фавран шикаст додан ту бояд ки зарбаи вазнин ба монанди Дрю Добер дошта бошӣ ё ин ки ҷиу-ҷитсои сахт ба монанди Чарлз Оливейра. Аз ҳамин сабаб Нурулло тамоми се раунд бояд ки ӯро ба замин афтонда, дар он ҷо мавқеи худро хуб карда, баъд ба ӯ зарбазанӣ кунад. Лекин, дӯстон, моро дар пеш вазнкамкунӣ интизор аст, ки ин чиз дар муҳориба нақши хеле калонро мебозад. Ҳамчунин фаромӯш намекунем, ки ин ММА аст ва як зарба ё ин ки як хатогӣ метавонад, ки бозиро дигаргун кунад. Ана ҳамин буд, дӯстон, прогнози мо. Ва ин прогнози мо барои ставка кардан нест. Умуман ставка кардан ҳаром аст ва ба шумо ин корро тавсия намедиҳем. Прогнози мо танҳо барои маълумот буд. Шумо метавонед, ки бо прогнози мо розӣ шавед ва метавонед, ки розӣ нашавед. Барои ин комментария аст ва шумо метавонед, ки прогнозҳои худро дар комментария нависед. То боздид, хонободу сарбаланд бошед.